расман муҳориба дар вазни сабуки UFC байни Бену ва Сендени бо рекорди 12-1 ва Мет Фревола бо рекорди 11-3 рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 295. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта дар Париж сеюм мавсими Гран-при PFL Европа 2023 баргузор гардид ки дар якдуфинали Гран-при вазни 61 кг варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 10-1 баромад кард. рақиби ӯ бошад ҷангвари бебохт Али Талеб бо рекорди 9-0 шуд. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва муҳорибаи онҳо хеле муҳорибаи дурахшон шуд ки дар натиҷа Хуршед Қаҳоров бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 11-1 кард ва ҳамчунин ӯ ба финал гузашт. акнун рӯзи 8 декабр дар финал Хуршед Қаҳоров бо Френс Мламбо бо рекорди 15-5 вомехӯрад ва ғолиби муҳорибаи онҳо ғолиби Гран-при шуда соҳиби $100,000 ва камарбанди PFL Европа мешавад. мо Хуршед Қаҳоровро бо ин ғалабаи муҳим табрик мекунем ва барои муҳорибаи дар пеш истодааш ба ӯ бурдборӣ хоҳонем. муҳорибаи пурраи Хуршед Қаҳоров ва Али Талебро дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон TG дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье гуфт ки кадом вақт карьераи Тони Фергюсон ба поён рафт. Фергюсон ҷангвари хеле хуб буд. ӯ ҳамаи рақибони худро бераҳмона шикаст медод. фикр мекунам ки ӯ дар муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ баъзе чизҳоро аз даст дод. муҳориба дар вақти пандемия гузашт. дар майдон тамоман мухлис набуд ва ӯ бо Гейҷи 5 раунд ҷангид ки дар давоми тамоми муҳориба Гейҷи ба ӯ зарари хеле калон расонд. Тони дар ҳамон муҳориба баъзе чизҳоро аз даст дод. баъди ҳамон муҳориба Фергюсон дигар ягон маротиба ба монанди пешина наменамоид. аммо дар муҳориба зидди Гейҷи бисёри ҷангварон чунин зарар мебинанд. Ҷастин як қисми саломатии туро мегирад ки ту дигар ин чизро баргардонда наметавонӣ. барои ҳамин мо набояд ки Тониро барои нобарориҳояш танқид кунем, гуфтааст Кормье. бале дӯстон, ман низ ҳамин гуна фикр мекунам. маҳз Ҷастин Гейҷи 12 ғалабаи пайдарҳами Тониро манъ кард ки баъди ҳамон муҳориба Фергюсон 5 муҳорибаи дигар гузаронд ва дар ҳамааш шикаст хӯрд. дар ҳамон муҳориба Гейҷи зиёди саломатии Тониро гирифт ва ҳамчунин баъди ҳамон муҳориба оташ аз чашмони Тони нез шуд. лекин ба ҳар ҳол мо ба Фергюсон барор хоҳонем. ӯ дар ҳақиқат легендаи ин намуди варзиш аст ва барои мухлисони ММА муҳорибаҳои хеле дурахшон нишон додааст. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки барои Ислам Махачевро шикаст додан Чарлз Оливера чӣ бояд кард. агар ки мо оиди греплинге ки дар ҷаҳони ММА фоидаовар аст гап занем, пас ма боварӣ дорам ки ин греплинги Ислам аст. ӯ мавқеъро хуб медонад, тарзи ҳаракат карданро мефаҳмад ва пешакӣ медонад ки рақиб чӣ кор кардан мехоҳад. ӯ доимо як қадам аз рақибони худ пештар аст ва ӯро бо тариқи усул шикаст додан хеле душвор аст. ҳамин ки шумо мавқеъи худро хуб кардан мехоҳед, ӯ дарҳол ин кори шуморо манъ мекунад. ҷуҷитсуи Оливера хеле хуб кор мекунад, аммо ҳамон вақте ки макони ҷойгирифтаи онҳо кушод аст, ӯ шуморо рӯҳан ба доми худ меафтонад. лекин дар муҳориба зидди Ислам чунин маконро ёфтан хеле душвор аст. Ислам дар идора хеле хуб аст. ӯ коре мекунад ки рақиб ҳаракат карда наметавонад. аз ҳамин сабаб барои Чарлз малакаҳои худро дар замин зидди Ислам истифода бурдан хеле мушкил аст. Чарлз бояд ки худро аз текдаунҳои Махачев ҳимоя кунад ва кӯшиш кунад ки муҳориба дар стойка гузарад, чунки дар замин ба пӯш истода ӯ Исламро ҳайрон карда наметавонад. Ислам дар чунин ҳолатҳо аллакай миллион маротиба буд. ин муҳориба барои Оливера муҳорибаи вазин аст ва ӯ бояд ки ҳамаи корро кунад то ин ки муҳориба дар стойка гузарад. дар стойка шанси ғолиб шудани Оливера зиёдтар мешавад, гуфтааст чемпион. дӯстон, шумо бо суханҳои Волк розӣ ҳастен ё ба фикри шумо Ислам дар стойка низ ба Оливера проблемаи калон сохта метавонад?
чунки дар якум муҳориба Махачев Оливераро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро ба усул гирифта мағлуб кард. фикротона дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.